Ассалому алейкум дӯстони азиз, чӣ хеле ки гуфта будам дар бораи коронавирус вақте навор мекунем ки ягон маълумоти нав пайдо шавад ва саволҳои нав ба мо биёянд. Ҳамин хелам шуд ва барои ҳамин имрӯз ба саволҳое ки ба мо омаданд ба онҳо кӯшиш мекунам ки тез ҷавоб бидиҳам. Бояд гуфт ки навор барои ҳар як нафар муҳим аст ва барои ҳамин ҳар ҷое ки метавонед онро паҳн кунед. Мисли пештара дар поёни ҳамин навор таймкоди саволҳо албатта ки мешаванд. ин барои онҳое ки вақт доранд ки наворҳои бемаъниро гӯем тамошо кунанд, лекин наворҳое ки ба онҳо фоида дорад ба худи онҳо вақти инро надоранд. таймкод дар поёни навор мешавад. пеш аз сар кардани мавзӯъ ба шумо хотиррасон мекунам ки навори оянда насиб бошад дар мавзӯи хӯрокҳое мешаванд ки мардонагиро заиф мекунанд. он хӯрокҳоро бисёриҳо аҳамият надода мехӯранд, вале намедонанд ки ба мардонагӣ таъсири сахт мерасонанд. дар ин мавзӯъ саволҳо бисёр омадагӣ аст. барои оне ки навори ояндаро дида тавонед, ҳатман ба канал подписатсия кунед ва зангуларо пахш кунед ва вақти наворро гузорам худо хоҳад ба шумо хабар меравад. хуб, мегузарем ба саволҳо. аз саволи 53 сар мекунем. навори саволҳои 1 то 52 дар поёни ҳамин навор мешавад. надида бошед, ҳатман дар омода тамошо кунед. хуб, мегузарем ба саволи 53. доктор, дар тоҷикистон мегӯям беморон кам шудааст. ин рост аст? бале, хушбахтона шукри худо рӯзҳои охир муроҷиат ба беморхона умуман кам шудааст. ва ин метавонад бо хости худо албатта ду сабаб дошта бошад. якум ин ки мардуми мо фаҳмиданд ки беҳтараш дар хона табобат гиранд. ман аллакай аз рӯзи 7 март дар ин мавзӯъ навор кардаги ҳастам ва духтурони мо низ чандин маслиҳатҳо додаги ҳастанд ки беҳтар мешавад ки дар вақти сабук гузаронидан дар хона табобат гиред. ва беморхонаҳо танҳо акнун шахсоне муроҷиат мекунанд ба беморхона ки ҳолаташон вазнин аст ва албатта ки инҳо камтар ҳастанд. хуб, ин якум сабаб буд ки сабаби паҳншавии вирус буд. дуюмаш ин ки ҳавои тоҷикистон низ метавонад сабаби пастшавии паҳншавии вирус шуда бошад. вале аз шумо хоҳиш мекунам ки ақаллан як моҳи дигар худро эҳтиёт кунед, чунки бо шунидани ин гап бисёриҳо баромада дар кӯчаҳо боз гашту гузорро сар карданд ки ин метавонад сабаб шавад ки дуюм мавҷи паҳншавии вирус сар шавад ва боз беморон зиёд шудан гиранд. хуб, кадом корҳоро бояд кунанд ки беморон, яъне шахсон бемор нашавад? мисли пештара социальная дистанция, яъне аз якдигар 1,5-2 метр дур истодан. ҳар куҷое ки набошад, дар навбат аст ё дохили мағоза аст, дохили бонк аст, дар куҷое набошад, аз якдигар 1,5-2 метр дур истед дар ҳама ҷо. ва дастҳоро албатта ки бо собун бояд шӯед тез ва агар ки ягон кор надошта бошед ва бекор бошед, агар имконият дошта бошед, хубтар мешавад ки аз хона набароед ва як муддате худ ва наздикони худро изолятсия кунед то вақте ки ҳамин вирус умуман гӯем ки нобуд шавад. саволи 54. доктор, мо ҳама дар хона касал шудем, шукр ки сулфа ва тасб надорем, лекин сухта ва дарди қафаси сина 3 рӯз шуд бас намешавад. чӣ кор кунем? дӯстон, бале, дар баъзе ҳолатҳо дар баъзе шахсон ин аломат зиёдтар дида мешавад ва агар дар шумо тасб набошад ва сулфаи вазнин ҳам набошад, шумо худро хуб ҳис кунед, ташвиш нашавед. ин дард давоми зиёд 5-6 ҳафта мегузарад худо хоҳад. метавонед дар қафаси сина менавазин як намуд раствор аст, ҳаминро шакед дар як рӯз 2 маротиба ва худро аз шамолхӯрӣ эҳтиёт кунед. менавазинро аввал ҳатман гӯем аннотатсияшро хонед, баъд истифода баред. саволи 55. доктор, кадом витаминҳоро хӯрем ки иммунитетамон бақувват шавад? хуб, мутаассифона ягон витамин, ягон намуд комплекси витамину дигар чизҳо нестанд ки иммунитета баланд кунанд, вале норасоии витаминҳо метавонанд иммунитетро паст кунад, махсусан витамини D. шахсоне ки пиронсол ҳастанд, маслиҳат медиҳам ки ба онҳо ҳар рӯз 2 қатра витамини D3, D3 аст амон дода шавад. фоидаи онро барои пиронсолон таҳқиқотҳои охирин нишон дод албатта. саволи 56. доктор, шумо дар Аврупо фаъолият доред. метавонед гӯед ки мардуми мо сабуктар аз аврупоиҳо гузаронида истоданд ин бемориро? мутаассифона ҳоло ба ин савол ҷавоб дода намешавад, чунки статистикаи аниқ надорем аз Тоҷикистон. насиб пас аз анҷоми пандемия мумкин ки фаҳмем, лекин фарқияти гузарондани сахт ё сабук байни миллатҳо ҳанӯз исбот нашудааст ва таҳқиқот идома дорад. мегзарем ба саволи 57. доктор, ман шукр сиҳат шудам аз вирус, ҳеҷ шикоят надорам, лекин кам нафасгир мешавам, чӣ кор кунам? бале, бисёр беморон пас аз сиҳат шудан аз ин чиз шикоят мекунанд ва шумо бояд донед ки ҷои хавотирӣ нест ва агар дар шумо дигар аломатҳо дида нашавад, мисли тасбу сулфа ё дигар чизҳо, ташвиш нашавед. ягон дору хӯрдани шумо ҳам лозим нест. шумо метавонед фақат дыхательная гимнастика кунед ва худро аз хунукӣ эҳтиёт кунед. агар ки имконият дошта бошед, метавонед кам машқ кунед, мисли гӯем ки велотренажёр
ё ки эллипс ҳамин чизо ҳастанд, метавонед агар имконият дошта бошед ҳаминҳоро истифода баред. Агар имконият набошад дар хона машқҳои сабукро бояд ҳатман кунед. Оиди дыхательная гимнастика барои пешгирӣ ва ё ки барои табобат ҳатман ссилкаҳоро дар поён мемонам. Агар хоҳед метавонед дарои тамошо кунед. Саволи 58. Доктор, хабарҳо омада истоданд ки дар Русия шахсон дуюм бор бемор шуда истоданд. Ин дуруст аст? Не, то ҳанӯз дуюм бор бемор шудани ягон шахс исбот шудагӣ нест. Ҳар нафаре ки шумо мешунавед ё дар аввал тесташон хато буд, ё ин ки онҳо то охир табобат гирифтагӣ нестанд. Саволи 59. Доктор, ҳамин вирусро гузарондем. Мегӯянд ҳамин дар хун мемонад, мисли гепатиту ВИЧ. Рост аст, яъне наситил мешавем? Не, бародари азиз, ин хел нест. Ин вирус вируси РНК содержащий аст ва мисли бемории грипп аввал ва охир дорад, яъне саршавӣ ва анҷом. Сиҳат шавед, агар пас аз чанд муддате шумо ягон хатаре ба дигарон надоред. Саволи 60. Доктор, ба мо духтур гидроксихлорихин навистааст. Амино хӯрем ё ин ки не? Не, ба шумо ман ин чизро маслиҳат намедиҳам, чунки таҳқиқотое ки охирон яъне ки бурдан нишон дод ки шахсоне ки ҳамин доруро мехӯрданд зиёдтар фавт диданд назар ба шахсоне ки ин доруро истеъмол намекарданд. Албатта дар аввали саршавии беморӣ ин як эксперимент буд, яъне доруҳоро санҷиданд ва ман аллакай намедонам рӯзои чандуми март буд, 2-3 моҳ пеш буд, ман ба шумо инро фаҳмондам ки ин эксперимент аст, яъне доруро санҷида истоданд. Тамом, дигар ягон чиз. Лекин айни замон ба шумо маслиҳат медиҳам онро истифода набаред. Саволи 61. Доктор, дар Тоҷикистон ҳамаро пневмония мегӯянд. Ин аз коронавирус чӣ фарқ дорад? Дӯсти азизам, шумо нодуруст фаҳмидед. Дар Тоҷикистон ҳамаро пневмония намегӯянд. Пневмония ин илтиҳоб аст, илтиҳоби шушҳо, яъне воспаление аст. Ва сабаби ин метавонад бисёр вирусҳо, бактерияҳо ва замбурӯғҳо бошад. Ва коронавирус ин яке аз оилаи вирусҳое аст ки метавонад ба ин беморӣ, яъне илтиҳоби шуш оварда расонад. Дигар зиёд бактерияу вирусу замбурӯғҳои дигар ам ҳастанд. Ва SARS-CoV-2 ин яке аз вирусҳое аст ки метавонад ба ин беморӣ оварда расонад. Саволи 62. Доктор, мо сиҳат шудем ва дар хона изолятсия ҳастем. 2 нафар. Чанд рӯз бояд аз оилаву фарзандонамон дур истем, то ки ба онҳо нагузаронем? Аслан бояд пас аз оне ки шумо тест месупоред, пас аз сиҳат шудан 2 бор бояд шумо тест супоред ва ҳар дуи тестҳои шумо агар отрицательный бароянд, шумо метавонед ки яъне ки бо дигарон контакт кунед, яъне бо наздикони худатон. Вале мутаассифона ин корро албатта ки дар давлатҳое ки мо фаъолият мекунем ин корро мекунанд, вале дар Тоҷикистон ин имконият нест. Ҳар кас имконияти супоридани тестҳоро надорад. Барои ҳамин ман чӣ маслиҳат медиҳам? Пас аз оне ки шумо сиҳат мешавед ва суфаи шумо тамом мешавад, шумо бояд ақаллан 14 рӯзи дигар худро изолятсия кунед ва наздик нашавед ба наздикони худ. Пас аз 14 рӯз метавонед ки наздик шавед. Хуб, саволи 63. Доктор Умар, ман бо хешам ки ба ин беморӣ гирифтор буд контакт кардам. Акнун чӣ кор кунам? Хуб, бояд худро изолятсия кунед албатта. Хуб, шумо бояд донед ки ду намуд шахсон ҳастанд. Ду намуд ба ду гурӯҳ ҷудо кунем. Агар шахсе аст ки бемор аст ва шахсе аст ки бо бемор алоқа кардаги аст, яъне контакт кардаги аст. Хуб, шахсе ки бемор ҳаст бояд чанд рӯз худро изолятсия кунад, яъне бо дигарон контакт накунад. Бояд пас аз оне ки сиҳат мешавад 14 рӯз дигар бо дигарон контакт накунад. Ва шахси дигаре ки бо ин бемор контакт кардагӣ буд, ин ҳам бояд худро 14 рӯз изолятсия кунад, бо дигарон контакт накунад. Агар дар давоми 14 рӯз аломатҳои беморӣ пайдо нашуданд, метавонад барояд. Вале агар ки дар давоми 14 рӯз аломатҳои беморӣ сар шуд, боз бояд сиҳат шавад ва танҳо пас аз сиҳат шудан боз 14 рӯзи дигар худро изолятсия кунад, танҳо пас аз ин ба берун барояд, яъне бо дигарон контакт карда метавонад дар ин ҳолат. Хуб, фикр мекунам фаҳмотар шуд. Саволи 64. Доктор, мо дар як хона 3 кас зиндагӣ мекунем. Як кас бемор шавад, агар худро бояд чӣ хел изолятсия кунад? Мутаассифона вақте ки як нафар дар оила бемор мешавад, дар ин ҳолат нагузарондани беморӣ ба дигарон мушкил аст. Ба ҳар ҳол шумо бояд дар ҳамон хона низ аз якдигар 1.5-2 метр дур истед ва ҷои хоби худро аз якдигар яъне 1.5-2 метр дуртар яъне партоед. Тамом. Саволи 65.
доктор, чӣ хел фаҳмам ки ин бемориро гузаронидам ё ин ки не? Чӣ ба ки 2-3 рӯз тасб карда будам ва тез сиҳат шудам? Ягона анализе ки шумо метавонед фаҳмед ин муайянкунии иммуноглобулин аст, яъне антителоҳо, вале ин имконият айни замон дар Тоҷикистон нест. Барои ҳамин худро эҳтиёт кунед. Шояд ки шумо ин бемориро гузаронидагӣ нестед ва шумо ба берун мебароед ва метавонед ки ин бемориро гиред. Барои ҳамин эҳтиёт кунед, худро ба қадри имкон изолясия кунед. Саволи 66. Доктор, агар дар маскаҳо ё ҳамон ниқобҳо арақ ё спирт резем ва онро нафас кашем, сиҳат мешавем? Рости ҳамон навори ҳамон марде ки ҳамин гапҳоро мегӯяд, рости каме ҳам бошад, ман дидам, ба ёдам нест хуб, лекин мақсадаш ҳамин буд. Илтимос ба ҳар сафсатае ки асоси илмӣ надорам бовар накунед. Ин кӯмак намекунад мутаассифона. Саволи 67. Доктор, дар як рӯз як бор ду бор месулфам. Нав дуруст шуд. Рафта рентген кунам? Не, дӯсти азиз, дар рӯзҳои аввали беморӣ дар рентген ягон чиз намебарояд, яъне духтур намебинад ягон чизро. Барои ҳамин шарт нест кардани рентген дар рӯзҳои аввал. Ва аз ҳама хуб компютерная томография аст, вале инро низ пас аз оне ки бемориро камтар вазнинтар мегузаронед, бо маслиҳати духтур бояд аз компютерная томография гузаред. Саволи 68. Доктор, дар хона дар вақти беморӣ ягон машқ кардан мумкин аст ё не? Хуб нигоҳ кунед, агар шумо бемориро сабук гузаронида истодаед ва тасб 3-4 рӯз кардед тамом, шумо бояд дар рӯзҳои тасб кардагиатон пастелин режим кунед, яъне дар ҷои худ хоб кунед. Вале вақте ҳарорати бадани шумо хуб мешавад, шумо бояд аз ҷой хезед ва дар ҳамон хона активни бошед, яъне машқҳои сабук кунед ва роҳ равед. Албатта ки шумо набояд ба берун бароед, чунки метавонед шамол хӯред. Хонаро ҳаво диҳед, ҳамин кифоя аст. Машқҳо бояд сабук бошанд албатта. Ва агар тавонед машқҳоро оҳиста-оҳиста вазнин кардан гиред. Саволи 69. Доктор Умар, дар вақти наздик истодан бо бемор ва гап задан мегузарад? Бале, метавонад ки гузарад. Вақте ки бемор баланд ба рӯи шумо аз наздик гап мезанад ё дод мезанад бе сулфа, метавонад ҳатто ки ин беморӣ ба шумо гузарад. Вале агар сулфа кунаду атса занад, яъне ки ба рӯи шумо, албатта ки шанси гузаштани беморӣ 10 чанд мешавад. Барои ҳамин дур истода гап занед, 2 метр. Як одам то 3 нафарро одатан бемор мекунад. Агар шумо дур истоданро ёд гиред, иншоалло ки беморӣ камтар паҳн мешавад. Саволи 70. Доктор, ҳар рӯз дар ҳар ҷое фақат дар ҳамин мавзӯъ гап мезананд ва метарсонанд ва ман асабонӣ шудагӣ ҳастам аз ин кор. Чӣ кор бояд кунам? Дӯсти азизам, шумо бояд ҳамин чизро тамошо накунед. Бале бениҳоят наворҳои зиёд ҳастанд аз қабристону дигар ҷойҳо. Кӯшиш кунед ҳамон чизҳоро тамошо накунед. кӯшиш кунед ки наворҳои исломӣ тамошо кунед, наворҳои хубе тамошо кунед ки вақтатон хубтар гузарад. дар ин мавзӯъ информатсияи дуруст ва 100 бор тафтиш шударо ман кӯшиш мекунам ки дар ҳамин канали худам монам. Аз ҳамин ҷо ҳамон информатсияро гиред, бовар кунед ба шумо кифоя аст. Инам барои оне ки худро муҳофизат кунед. ҳар рӯз тамошои қабру фалони мурд наворҳоро агар шумо дидан гиред, одамро афтода мешавад ва зиқ мешавад ва ин метавонад ки иммунитеташро паст кунад. дуо кунед, худо хоҳад ҳамаш хуб мешавад. Саволи 71. Доктор, ман бӯйро намефаҳмам, чӣ қадари дигар ин хел давом мекунад? Зиёди зиёд 6 ҳафта. Дар ин муддат худо хоҳад ҳамаш нағз мешавад. Дӯстон, дар ин ҷо навор ба анҷом мерасад. То ҷое тавонистам ба саволҳои шумо ҷавоб гардонидам. Ҳар саволе дошта бошед, фақат дар почтаи ман нависед. Дар Instagram ва Facebook ҷавоб намедиҳам, чунки дар он ҷойҳо як гурӯҳ мошеннико пайдо шуданд, ки аз номи ман истифода бурда аз беморон пул канда истоданд. ҳолон ки ман 100 бор шуд такрор мекунам ки эҳтиёт бошед ва ба ҳар кас бовар накунед. Маслиҳати ман бепул аст. дар ин мавзӯъ насиб бошад, ман рӯзои наздик як навор мекунам ва нишон медиҳам ки чӣ хел шахсҳоро аз номи ман истифода бурда фиреб мекунам. Агар дар почтаи ман нависед ва саволатон оиди коронавирус аст, ҳатман дар номи мавзӯи худ, яъне дар ҳамон мактуб коронавирус ва срочно нависед ва ман кӯшиш мекунам ки ба ин гуна саволҳо яъне зудтар ҷавоб диҳам. Дар мавзӯи бемориҳои мардона дертар ҷавоб медиҳам, ба хотире ки шумо бояд манро фаҳмед. мавзӯи муҳим ҳоло айни замон коронавирус аст ва бисёриҳо аз ин зарар дида истоданд ва мо кӯшиш кунем бояд духтуро ки аввал ҳамонро кӯмак кунем ва баъдан бемориҳое ки простатиту дигар чизҳо аст, онҳоро мешавад баъдтар кӯмак кунем. Айни замон ҳоло ки имконияти споридани анализҳо ин чизҳо қариб ки нест. Барои ҳамин фақат дар почтаи ман нависед. Дар он ҷо худо хоҳад бо сабр бошед, ба шумо автоответчик меояд
ва ман дар он ҷо ҳатман ба шумо худо хоҳад ҷавоб мегардонам. Шахсоне ки мегӯянд мо почта надорем, кушодани он 5 минут вақт мегирад. Инчунин дар вақти бемор шудан метавонед дар Тоҷикистон бошед, агар ба рақами 311 ё 511 занг занед ва маслиҳати тиббӣ гиред. Навори имрӯзаро ба ҳар касе ки метавонед равон кунед. Насиб бошад навори оянда дар бораи маҳсулотҳое мешаванд ки мардонагиро заиф мекунанд ва шумо онро истеъмол мекунед ва намедонед. Барои оне ки наворро бинед ва бохабар бошед, ба канал подписатсия кунед ва зангуларо низ пахш кунед. Худованд ҳеҷ гоҳ бемор нашавед. Хайр.